ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонем барои шумо мана туникаҳои тозаи пекинския шерст дастаи шерст нигоҳ чӣ хел ғафсай ранги туникаҳои чӣ борияй ғафсай жемпри ғафсай мехаст ки чӣ мекунад шумо метавонед ки занг бизанед мо шумода дастафта мекунем неҷа чанд намуда расидкош бира размерош стандарт стандарти тоза шерсти тоза мада рангош баландай цветош биҳад баланди хушрӯ биҳад баланди хушрӯ нигоҳ ки рангошона озиҷада ай тараф 4 расидкаш ҳастай 5 расидкаш ҳастай стандарт ай пешбини як ҷойбуд зуран ҳам ғавсан зимистона 150 сомон нархи дона ҳай оптум хай мисол метавонед ки оптумгида бо арзон мешавад 150 сомон ма барои чи ира реклама кардистам ки ғавси зуран биҳад аҷиб зуран айнаи тарафшам ҳастай 150 сомон иҷа рафтан мегира ин чизе ки бо мада маъқул шидагия ина меояд ангурка биласта ин ангурка нест ки ангурка дар иҷада дараҷаи оли Bayağı standart ana angurko tapa. Angurko standart dastan. Nasıl ne yapsa da 50 milyon hay. Bu misal kaski optime gira, gab mezana azon me gira. Ne çize ki özüne bilin, hamaş yaksa da 50 sonu. Marhama bilin. Ne çize ki öz şunu bana demiyorum. ببینید کسی فقط میخواد کسی در این دستافکا در کوره کانکریت دستافکاش در کوره گاب زنه ما امیرا دستافکا میکنیم کسی که دستافکاش در کوره نیست پروست تک ننایشه نقش 150 سومون این در بزرگ کاروان است 12 هم در بزرگ کاروان این ای پیشتر ما یورا میگیرم برای که شما خوشتر ببینید ё ангуркаи тоза ҳам 160 сомон ана ёш бу хамтар чиам ина марамат бинед чиёшам ранги шарпори хели гардана поли маҳкам метавона када и тарафаш айзону поёнай ина оҷайда дута расидка ҳастай бояд тай дига ҳам доран 3 расидка ая вай сафедча ая ина меая кадоме ки мисол мехоҳед ина чизи необични бозорда 150 сомон ана ёш 160 сомон ина ё 150 сомон сравния ба нархи навои бозор биҳад зурай нархи дона розе амде розе истеҳсоли пекинай тозашай вайрон намешавад апаи 20 сол мепӯшида мега ин аст чихел савдогар гап мезана мега ки 20 сол метавонем ки шумо амра истифода барем баъдо 20 сол истифода мебарем бо мефурӯшем дар куна бозор касе ки дар канали мо обуна нест обуна шава касе ки обуна шидагиай я лайк мемона меояй нами чиза кора ай бозори корвон харидорӣ мекунад ё ки заказ мекунад мо дастафка мекунем боқи сарбаланд обод бошед видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед худоҳофиз